Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Аввалан ба ҳамаи шумо ман саломатӣ мехоҳам. Дӯстони азиз, блоги навбатиам оғоз мешавад. Ҳавои олмон хеле сард аст ва бахшида ба инҳо вайнах мегӯянд, яъне раждиство, праздники худашон, иди худашон. Олмониҳо мувофиқи расму таомули худ 4 рӯз магазинҳо, яъне мағозаҳо кор намекунад тамоман то рӯзи душанбе ва ҳама маҳсулоти хӯрокаи 4-рӯзаашро харида тайёр кардааст. Аз 16 декабр то 10 январ дар Олмон карантини сахт аст барои он ки вирусро пешгирӣ кунанд, вале олимони тандурустӣ мегӯянд ки сеюм яъне раунди вирус меомадааст аз 10 то 15 январ дар Олмон. Аз Великобритания, яъне бисёр як вируси сахт ба тамоми давлатҳо рафта истодааст. Худованд паноҳ диҳад ва он соли муше ки рафт барои мо дигар чунин соли мушкил бар нагардад. Дӯстони азиз, акнун блога оғоз мекунем. Вақте ки шумо блоги ман медароед, таймкод ҳастай, дар комментария ман таймкод мондагим рақам кадӣ ва шумо метавонед аз таймкод мавзӯи дар коритона ёбед. Таймкод чӣ аст? Дӯстони азиз, мо таймкод чист мегӯем. Шумо бояд ба ҳамун таймкод подписчикот дороед, чизи дар коритона меёбед. Масалан, намехоҳед ҳамаи блога тамошо кунед, лекин ҳатман рекламаро тамошо кунед, то ба ман фоида боша. Нигоҳ кунед дӯстони азиз, масалан ин блоги мая, ози нами таймкод чӣ аст? Ира мо баъдтар дар канали ман блогер нишон медиҳам чӣ таймкод мекунанд. ҳози барои подписчико мефаҳмонам. Нигоҳ кунед. Ин блоги мая суҳбат бо шумо. Вақте ки 00 меҷиқе, нигоҳ кунед. Суҳбат бо шумо, салом алейкума пайдо меша шумода. Масалан шумо мехоҳед ки дигар ҷора бинед ай ҳами блоги ма. Чӣ кор мекунед? Нигоҳ кунед. Шумо таймкода ҳатман нигоҳ кунед. Он нафаре ки подписчикен, мисол Сабринаи Назрӣ тӯй дорад 701, дидена? Посилкаи соли навӣ 825. Анака нигоҳ кунед. Омад посилкада. Яъне фаҳмиде ки вақте ки блоги ма медроед, шумо анаму поёни комментариёда таймкод мондагӣ метавонад. Таймкод 0001. Кадом мавзӯе ки хоҳед, бо ҳамун мавзӯъ инама шумода пешкаш кардагим. Ҳами инами сифраҳоро меҷиқе ва ба ҳамун мавзӯи мехостагитон медароед. Агар вақтон кам боша, блога то охир дидан нахоҳед. Ҷои дар коритон мисол хӯриши боқлаҷон. Нигоҳ кунед. ҳозир мо вая зер кардем таймкода. Нигоҳ кунед. Дидена? Ана боқлаҷонда омадем. Таймкод ҳамин мебошад. акнун барои шумо самбуса бо кадом мепазем дар блог, то ба охир тамошо кунед ва бо мо бошед. истироҳати хуш. дӯстони азиз, тавре гуфтем имрӯз самбусаи кадугӣ мепазем. Аввал хамир мекунем. Ана ҳамин орде ки шумо мебинед, динкемел. Ин орд барои махсусан оное ки вай доранд диабети қанд аст, орде ҳаст ки дар таркибаш масалан он чизое ки қанда баланд мекунад нест. Дидена? Биодинкемел. яъне ки орди диетически камтари самбуса кунем. Инам намак аст, равған ва оби хунук ҳатман истифода баред вақте ки шумо хамир мекунед. тарзи хамир кардана нишона медиҳем. Шумо ҳаматон хамир карда метавонед. ва ҳозир мо хамири самбусаро аз орд, равған, намак, оби хунук мешӯрем. ҳатман ордро 2 маротиба аз елак гузаронед. дӯстони азиз, мо хамир шӯридем ва акнун хамири мо анам хело лачаҳо кадамонем бо хубтара, яъне вай мекунем бо ягон мато даҳанша мепӯшему мемонем. акнун аз паси тайёр кардани каду мешавем. Кадуро бо пиёз инашро аз турбтарушак мегузаронему ва пиёзро майда мекунем. дӯстони азиз, акнун ҳозир кадуро пӯст мекунем, аз турбтарушак мегузаронем ва пиёзро реза мекунем. дӯстони азиз, ина кадуро аз турбтарушак гузаронем, пиёза майда кардем ва ҳозир мо яъне
қимае ки қимаи кадугира бо намак, мурч ва зира тайёр мекунем. ҳар кас мувофиқи табъи худаш метавонад зели нам андоза вобаста ба табъи худатон. Анамихе мемонем, сразу мо намекобем, барои чи гӯед об мебарора. Барои меҳози аввал хамира тайёр мекунем, зувола чора. Хамирмон тайёр аз зувола чора мегирем. баъд ина кофта даруни ҳамон самбусода ҷо мекунем. дӯстони азиз, ман бо равғани намихе растанӣ камакак тана кардам. худатон метавонед ин тарафаша барои ҳамин нишона додам. ана акаози мо анами зувола чора, анамин рондачаҳора тана мекунем барои самбуса кардан. дӯстони азиз, ба ҳамин шакл тана кардем. ҳозир мо зуволамона қимаи тайёр кардагимона гузошта, яъне самбусаро мепечонем. дӯстони азиз, мо анамин шакл самбуса кардем. ҳар кас мувофиқи табъи худаш мекунад. акнун мо бояд рӯи самбусаро як дона тухма мегирем ва мешиканему меомехта карда ва боз анаиҷа ман кунҷит харидам ай магазини арабӣ. кунҷит мекунем, ман кунҷита дӯст медорам. дӯстони азиз, акнун ози мо тухма мешиканем. тухма пеш аз шикастан ҳатман шӯед, аз ёдтон набароред ва рӯи самбусаҳоро мешакем. аввал тухм, баъд кунҷит. ана мо равай шакидем тухм ва кунҷит. дӯстони азиз, акнун дар духовка дар ҳарорати то 250 мегузорем. дӯстони азиз, самбусаи мо ана сирх шуд. ҳозир мегиремша. дӯстони азиз, самбусаи кадугии мо тайёр шуд. ана шумо метавонед ягон зверабой ма ба кемал тайёр доштам овай кунед, истеъмол кунед. иштиёитон бо мо бошед дар блог. дӯстони азиз, мо фатир кардем ва хамири мо камтар зиёдӣ кардагӣ аст. тавре дида истодаед. мо аз ин хамир ҳозир нони бо кабутиву пиёз мекунем. ду дона пиёзро реза мекунем ва ин кабутие ки дида истодаед, дар хонатон чӣ кабутие ки дорем майда реза кунем. аввал кабутиро реза мекунем, як тараф мемонем ва хамирмона тинак мекунем. дӯстони азиз, мо кабутиро майда кардем. қати пиёзи ва пиёзи кунӣ, яъне пиёзи сафед ва намак, мурч, зира меандозем ва ин зуволаҳое ки зиёдтӣ мондаак аз хамире ки кардем. аз амон ҳозир мо нони амин, яъне бо кабутӣ ва пиёз мепазем. нигоҳ кунем. дӯстони азиз, ин ҳамихе хамири мо майдача буд, хай зуволачо тинак мекунем, камтар равған ва ҳамин қиматҳое ки тайёр кардем барои даруни ин тайёр мекунем. ана ҳамихе мепечонем. нигоҳ кунем. ана ҳамихе мо ҳозир тайёр мекунем. ҳозир ана ҳамихе сета зуволача дорем, сета мекунем. нигоҳ кунем. ҳозир ин ҳамин шакл мепечонем. нигоҳ кунем. ранги фатире ки мекунем, ана ҳамихе гирдогирд ҳозир ҳар сеша мепечонем. дӯстони азиз, тавре дида истодаед, мо аз сета зуволача ҳамихе нон кардем, яъне тайёр кардем. шумо метавонед болои нона гул монен, вале ман ҳамихел ягон чи на тухм мешакам, на ҳеҷ чи, барои ки ҳамон зелеле ки дарунаш андохтем худча бамаза кардагӣ. ҳозир дар духовка дар ҳарорати 200-250 мепазем. тамошобинони азиз, нони бо кабудӣ ва пиёзи мо пухта гардид, мисли пирог аст. хеле хуштам. дӯстони азиз, ана бинед чӣ бамаза. як бор ҳатман шумо ҳамин нони пиёзиро тайёр кунед. бисёр бамаза мебошад. ассалому алайкум дӯстони азиз. ин деҳаи ман тангаӣ мебошад. ман аслан дар деҳаи тангаӣ ноҳияи ваҳдат таваллуд шудам. деҳаи мо ба ду қисм ҷудо мешавад: тангаи поён ва тангаи боло. одамизод он ҷое ки таваллуд мешавад ҳаргиз аз хотираш намебарорад. ватан сар мешавад аз гаҳвора.
дӯстони азиз, ман хотираҳои хеле зиёде дорам аз диҳаи тангаии ноҳияи ваҳдат. имрӯз ҳам ин номи худро гум накардааст. тангаӣ аслан номаш танг аст, вале аслан хеле калон мебошад ва ду деҳаи хеле ҳам калонро фаро мегирад. дар ин ҷо миллатҳои гуногун кору зиндагӣ мекунанд то имрӯз. деҳаи ман хеле дигаргун шудааст. ин наворҳоро як дӯсти мо ба ман фиристод. ва ин кӯчае ки шумо дида истодаест, ин кӯчаи мо мебошад. мо дар ин ҷо зиндагӣ мекардем. дар тангаӣ мисли хешу табор шудаем бо он ҳамсояҳое ки мо ҳамсоягарӣ доштем. бисёр инсонҳои хуб ҳастанд ва худоро шукр ҳанӯз ҳам боқӣ мондаанд. падарам раҳматӣ бӯи хотираи нек аз онҳо ёдовар мешуданд. дӯстони азиз, ба тангаӣ бисёр хотироти ман, зиндагии ман, фаъолияти ман вобаста аст. ин кӯчае мебошад ки ман дар ин ҷо зиндагӣ мекардам. он тарафтар ҳавлии мо буд ва онро аллакай кайҳо мо фурӯхта будем ва чанд нафар харида имрӯз аллакай соҳиби худро дорад. дӯстони азиз, ҳар яки шумо зодгоҳ доред. ватан якест, вале хотираҳое ки бо зодгоҳ алоқаманд аст ҳеҷ гоҳ фаромӯш намешавад. بهار بهارانه گلا شکوفانه بهار بهارانه گلا شکوفانه این وطنی ما دوستان زیبا دور زمانه این وطنی ما دوستان زیبا دور زمانه دیدم دور زمانه یا خیل وطن دارانه باور کنه تاجیکستان جانانه بهاری خندان آمد شاد و غزل خوان آمد باور کنید دوستان سالی دهقان آمد خدا گیرد دیلت درد و غمی ملت تاجیکستان آباد شد دشمن بس که حیلت ایماندیت شامانه تاجای سر نمانه تاجیکستان آباد شد انصاف دیگه خلق مانه